Ассалом духтаро, бисёри баъд пурсидан ки пиёлои 3 сомона, 3,5 сомона, косои 7 сомона ва тарелкаи 4 сомона ки ҷо даяй. Пас ина нигоҳ кунед. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, Марҳамат, дуюм дарвоза. Дуюм дарвоза ки ворид гаштем духтарако, дасти рост мегардем. ҳозир ман шумода нишон медиҳам, то охир ҳамин видеоро тамошо кунед, мефаҳмед суруғашона. Диден дасти рост мегардем духтаро, камакак мерем, дуюм қатор мешава. Марҳамат духтаро, ряди офисо, ина плаката дидестен, ҳамҷа ряди офисояй. Мана то охира инами ряда меравем. Марҳамат. Пасудои нав бисёр овардагиянд. Ман аз ҷа навор доштум духтаро, доётон боша. Боз ҳам бисёр хоҳиш кардаанд барои ит ягон намуди дига ҳастай пасуда гуфта. Ина ай берун навор гирифта рафтестам ки шумо бинен суруғашаву биёен. Омадан натонен, рақамшон аст дар рӯи экран. Марҳамат, муроҷиат кунен. Худшон шумода доставка мекунанд духтарако. Ана нигоҳ кунен. ҳамин ряда дидена, дуюм қатор, дасти рост, дуюм дарвоза, ряди офисо то охира рафтестем ҳамин ряда. ҳозир мерем контейнершам рақамош ҳастай, ба осонӣ пайдошон мекунен. Леки агар омада натонен, чӣ хеле гуфтум, ина рақамо ҳаст, нависен, доставкатон кунанд. Леки биёен состар меша, барои ҳам қабор бисёр доранд. Ира бинен, борора бинен, ҳамё ҳамаш новинка омадагиянд. Ина диден, коробка. Диден духтарако, 976 978 контейнер. Духтарако нигоҳ кунен, ба гемои фасони идона омадай. Нигоҳ кунен, чихе хушрӯчае. ҳамқа моделош бисёрай. ҳозир ҳамашам шумода нишон медиҳам, нархошам мефаҳмонам. Ин нуқтаи савдоро ман навор гирифта будам, даётон боша, навк шудагиянд, ҳама чишон арзон кардагиянд. Ина барои ид бо нигоҳ кунен, чихе ба гемои хушрӯ овардиянд. Нархошон нигоҳ кунен, ино 1200 сомон 12 тагашая. Ина ишам нигоҳ кунен, бабочкадор 1200 сомонай 12 та дора. Ай модело чи? Иш модел 900 сомонай, ниёш 700 сомонай. Ина 100 сомона чанд та дора? И 12 та. Ина 900 сомона 12 та дора. Духтаро нигоҳ кунен, чихе хушрӯай. Аҷоибот фасонай. Иш 700 сомонай 9 та дора, да? Ина 700. 12 та дора. И 700 сомонашам 12 та дора духтаро. Ана ба иё чи? 450 сомона, ё 9 та дора. Ина ино 450 сомонан духтаро. Ишама? Ино 9 та доран 450 сомони. 450 сомон уш. Вай 650 сомон. Ваям 9 та дора. Хулоса духтарако ба гема гирифтанӣ бошен барои ит. Марҳамат, нархҳои беҳтарин кати метонен омада харидорӣ кунен. Бозори Корвон, марҳамат, тарафи Пажарка, дуюм дарвоза, дасти рост, ряди офисо мешавад, дуюм ряд мешавад. То охира биёен. Контейнер 976 978 контейнер. Мана доставкаям доранд. Духтар омада натонен, нависен, доставкатон мекунанд. Мана пасуда духтарако нигоҳ кунен. Пасудаи фасон ё мевагирако чандиянд? Новинкои хушрӯ. Ина 450 сомон. Упуштангиш чи? Ваям 450 сомон. Баъд ина тортгирак мепурсен. Калони хушрӯш. Нигоҳ кунен, баландак мепурсен. Ина баландакай духтаро чандаи? 170 сомон. Акция элён кардагиян. И магазина навк шудагиян. Духтаро навор доштум, даётон боша. Ина 170 сомон. А ин намудо чанд сумай? И 190 меша. Иам баланд буда. И 60 сомон. Иам 190 сомон. Ина ино 60 сомон. Марҳамат, биёин ба ин эҷада бо ин хел мевагиракои ҳар намудаш ҳастай. Ё чанд пулиян? Иш 40 сомон. Ва ира бинен духтаро 40 сомон. Ина диден духтаро. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, марҳамат, тарафи Пажарка, дуюм дарвоза, дасти рост, дуюм қатор мешава. Марҳамат, ряди офисо то охира биёен ами дасти роста духтаро 976 978 контейнер. Духтарако нигоҳ кунен, ин мевагирак чихе хушрӯчай. Бовар мекунен, 40 сомона. Ина марҳамат, каседа дар корай. Барои ид акция идона рафтеста. И магазина навк шудагиян. Марҳамат, 40 сомони ҳамқа хушрӯчай. Баъд иҷада бо ҳастина ин намудо. Ё чанд пулан? Иш 120 сомон. 120 сомон. Нигоҳ кунен, 4 тагаи калони хушрӯ. Ана баъд нигоҳ кунен духтарако. Иҷада бо ҳастай ина калонош 100 сомон. Инош 100 сомон. Калонан нигоҳ кунен духтаро. 110 сомон. 120 сомон. Ина ҳар хелай. Баъд ана ино чандан? Иш 130 сомон, 4 тагош 120 сомон. 130 сомон 5 тага. И 120 сомон. Иш чанд? И 100 сомон. И 100 сомон. Ина диден? Аями зарчам ҳаста. Диден 100 и 100 сомон. И 120 сомон. А ина сафедо чанд пулай? Ёш 1 тагаш 180 сомон.
Ana çortagаш 200 somonay. Тортгиракаш чи мевагиракаш? Va mevagirakash 190 somonay. Хушругиша бинендихтаро марамадина борои навинка омадагиай марамад пасудои фасон дар бозори Корвон тарафи пажарка марамад дуюм дарвоза дасти чап дасти рост дуюм қатор мешад то охира биёен радиоофисояй то охира биёен духтарако 976 978 контейнер ана ино чанд пулиан термусо Yo 50 somonay. ино 50 сомон диден калони хушрам 50 сомон айнош чи Aynosh 35 somonay. бо 35 сомон аям доштанам кабутако а Kabut. уна кабут сурх 35 сомон ино 50 сомон ино чи Yosh 110 somonay. ина 110 сомон диден духтаро ай тараф чи Yosh 120 somonay. ино бо 120 сомон айне идонаш чи 200 somonay. 200 сомон хушруги шадиден оригинал 200 сомон айно 75 somonay. хушруаниёра бинен духтаро 75 сомон инчунин дар ин нуқтаи савдо нигоҳ кунед ҳама намуди формочкора меёбена барои торту барои мисол пирогу ҳама чишта аста ё чанд пулиан Yosh komplekt 70 somonay. комплекташ 70 сомон хулоса нигоҳ кунед 40 сомон. тифалам ҳастай 40 сомон ай 40 сомон сар мешавад тифалотон ана баъд нигоҳ кунед мантушницои хушру доранд ҳамаи чи ҳастай мантушницо чандай не ваиш нержавикаш Ya nежек 400 somonay, ya 70. калони хушрай диден 400 сомон 170 сомон касрулкоям ҳамаш ҳастай ина набурора бинен 1300 сомонай 5 та дора ҳамқа хушруваира бинен сифаташда гап нест иҷада бо дего ҳастай дего чанд пулиан Ish 5 ta dora. аҳа 750, ish 950. 5 таи доранд 750 ин 950 хулоса техникаям дар ин нуқтаи савдо бисёрай биёен духтаракои хушрӯ бисёр хоҳиш карда буден ҳами контейнерора боз ҳама навор мегирам 220 сомон калони хушрӯ иш чанд пулай иш 210 сомон бинен барои донагӣ гирифтан барои кухни беҳад варианти хушрӯвай иноам қа калоне ҳастанд ки ина марамад биёен баъд медонен ҳозир бо аксия рафтестай даранами хел электрически зубной паста ино 100 сомон будан ҳам қа зурай духтаро як бор бигирен истифода барен маъқултон меша 80 сомон 80 сомон кардаган аксия эълон кардаган 80 сомон утюг ҳама намудуш ҳаст ана баъд ини пилтои айку рафо оригиналош сенсорни аксия эълон кардиян 180 сомон аксия кати духтаро 200 чанд сомай инчунин ина чиай инаям барои смузиву барои хел ваяко диден духтаро и чанд пулай Yo 50 somonay. 50 сомон 50 somonay. ина нигоҳ кунед фритюрницои хушрӯ тесто ваёи хушрӯ нигоҳ кунед диден миксерои фасон 60 somonay. кофемолка доре на 60 сомон кофемолка доштиян 60 сомон ина духовкаям ҳастай ҳамаи чи меёбен аз ин нуқтаи савдо бо нархи арзон ин магазина нав кушодагиан духтаро ина одила мепурсен ку одили оригинал чанд сомаешмо 440 сомон оригинал марҳамат биёен бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза духтаро дасти рост дуюм қатор то охира биёен дуюм қатора 790 976 978 контейнер духтаро ҳама намуди пасуда арзон шудагиай успед кунен биёен аксияи идона давом дорад духтарако нигоҳ кунен пасудои фасон пиёлара хушругӣ шадиден 3.5 сомон бовар мекунен барои ид аксия эълон кардагиан мана 3.5 сомонӣ метавонен биёен аз наздик бинен иҷода чанд намудуш ҳастай ина 3.5 сомон марҳамат 3.5 сомон беҳтарин нарх духтаро иҷода бо инаи модело ҳаст ино диден духтаро 5 сомон аям қафасонакан инаи моделшам ҳаст ваяя фирмаи лолая зурай духтаро ина блесдоракушам бинен 5 сомонай мана марҳамат аз ино медонен ҳама чиш ҳастай ина пиёлаш 5 сомонат иҷо тарелкаву дигар чизо дора ози нишон метиҳам метавонен ки комплект ҷамъ кунен духтаро нархи арзон кати меафтатона марамат ҳама чишона арзон кардагиан духтарако нархошон беҳтарин пиёлора дидена чӣ хушрӯвай 3.5 сомон а ино чи и 5 сомон ина ино 3.5 сомон духтаро бори дигар такрор мекунам пиёла ина ино боша и формашам ишам 5 сомон бозори Корвон тарафи пажаркадаян дуюм дарвоза рияди офисо марамат дуюм дарвоза дасти рост мегарден дуюм қатор мешада то охира биёен 976 978 контейнер тамоми намуди пасуда аксия шудагиай барои ит марамат биёен
аксияи идона давом дорад. Духтаракои азиз, марҳамат. Аксияи идона давом дорад. Биненда ҳама намуди инами пасудои фасона 10 сомон кардаган. Нигоҳ кунед, инаму дошт. Мана косаҳои хушрӯш ҳамаш 10 сомонӣ. Марҳамат, ина косаҳора бинен чӣ хел фасонай. Ҳамино ҳамаш оригиналана. Инаи тарелкора нигоҳ кунед. Духтаро, шумо аз ин гил метавонед комплект кунед. Пиёлашам, косашам ҳама чиш ҳастай. Ина 10 сомон диден ё. Ина тарелко кадом размериш дар корайтона бовар кунен арзон кардаган 10 сомон. Мана 10 сомон. Ино 10 сомон. Хулоса косаҳои хушрӯ. Баъдан тарелкара бинен 10 сомонаишам 10 сомон. Кадомиша мегирен духтаро беҳтарин нархҳо кати айни замон пешниҳод кардастиян. Ин магазина нав кушодаган барои ҳавай аксияи калон, аксияи идона сар додаган. Ина косаҳора бинен хушрӯгиша. Ина мирият ҳамаш косаҳо 10 сомонай бовар мекунен. Ина иҷода пиёлаош ҳастай, пиёлаош 5 сомонай. Аз ин косаям ҳастай, комплект мекунен. Аҷоибот хушрӯ мебиёяд. Пиёла, коса чизе ки мегирен, ина марҳамат дар ин нуқтаи савдо беҳад нархи хуб кати пешниҳод кардаган. Ина нигоҳ кунед духтаро, ёра бинен чӣ хел калонай. То ида и аксия то идай. Мана 10 сомонӣ беҳад калона ки хушрӯван. И моделшам, мана и фасоношам ҳастай. Ҳамаш 10 сомонӣ. И косаҳоям 10 сомонай. Ҳам қазуран амино духтарако барои кӯдако беҳтарин вариантай. Пластмасси безарари сахт такакай ҳичи намешава. Садикода мисол бигирен беҳтарин вариант 10 сомон. Мана баъд бо ҳастай иҷада ане косо. Ино ҳамаш 10 сомонӣ. Дидена духтаро? Бозори Корвон тарафи Пажарка дуюм дарвоза. Марҳамат, дуюм дарвоза биёен. Дасти рост дуюм қатор мешава. Ряди офисо. То охира инами ряда мебиёен духтаро. 976 978 контейнер даян. Ин магазина нав кушодагиян. Духтаро ман навор доштум ку. Ҳамаи чизошуна арзон кардагиян. Ина салфетницаҳоям арзон шид. Боз ҳам аксия идона. Духтарако нигоҳ кунед. Салфетницаҳои фасони калон аксия эълон кардагиян 35 сомон. Диден чӣ хел хушрӯвай. Ина майдош 30 сомонай. Ми калонои хушрӯвуш 35 сомон. Марҳамат духтаро, ин магазина нав кушодагиян. То ида аксия рафтастай. Тамоми намуди пасудара бо нархи арзон метавонен харидорӣ кунен. Иҷа наборои қошуқу вилка ҳаст ё чандиян? 140 бо круглиш буд 150 ё 140, 160 бо 150 сомон доран кругли бо мебиёранд духтаро ай склад. ҳозир харидан ша бовар кунен. Ана баъд ин наборо хушрӯва ё чанд пулан? 140 сомон. Ана и подставка зуре ҳастай ки 150 сомон ай духтаро барои қошуқу вилкау рӯи дастархонда хушрӯвай охи. Мана марҳамат ҳама чида мешава. Подставка 150 сомон ай. Ана баъд нигоҳ кунед. Иҷода чанд намуд наборо ҳаст? Ё чанд пулан? ё 100 сомон. 100 сомон. Наборакора диден? 150 сомон. Ана 150 сомон ҳама чи дорад. Диден қошуқу ҳама чи. Хулоса доставка ҳаста. Инамҷо чизе ки мебинен арзон шудагиай. Магазина нав кушодагиян. Ҳамаша доставка мекунанд. Бозори Корвон тарафи Пажарка дуюм дарвоза дасти рост дуюм қатори офиса то охира биёен ами қатора. Мана 978 976 контейнер доставка ҳастай. Ряди офисо духтаро. Иҷода бо бакалош ҳам ҳастан. Ина ҳама намуди бакалой ҳам ҳастай. Чанд пули ҳам бакалотон? И бакалой оригиналш 50 сомон 6 дона дора. 6 та дора 50 сомон. Диден? Мана марҳамат. 30 сомон ай 5 та. 6 та дора 30 сомон. Ина 30 сомон. Уно 5 сомон меафта. Хулоса иҷа чанд намудуш ҳастай. Омада бо аз наздик бинен. Ина 10 сомон падарчни. Бисёр хоҳиш кардем духтаро, ана мехе пасудакои фасона нишонтен. Марҳамат, ин магазини новинкада, магазини навкушодагида инчунин ана мехе пасуда омадай новинка беҳад хушрӯ 80 сомон. Барои рӯи дастархон беҳад зурая. Ҳар намуд пирожниву чизе хоҳен мегузорен зебандаай. Марҳамат, ду намудай, як намудаш ия, як намуди дигашиш 80 сомони. Марҳамат духтаро. Баъд нигоҳ кунен, ин хеле наборо доранд. Барои ягон донагӣ мегирен, мураббо мегирен. Хулос 150 сомон 6 та дора. Ина бакалора бинен. Ёям хушрӯ. Ино чанд пулай? Иам 150 сомон. Иам 150 сомон. Ина барои десерт мегирен, ё ки ягон вай мегирен, писта мегирен, олуча мегирен. Хулос 160 сомон. Я 6 та дора 180 сомон. 6 та дора 180 сомон. Иошам? Бале. 180 сомон. Ина иноша. 160. 160 сомон писта гирак. Хулоса нигоҳ кунен чӣ хел набуракои фасонай. Ана бо диден чӣ хел хушрӯ. И чанд пул боша? 240 сомон.
140 сомон ям фасон. Там салат баланд мегирин ё салат мисошай. Диден барои салат зура духтаро марамат биёен. Бозори Корбон тарафи пажарка дуюм дарвоза дасти рост дуюм қаторияди офисо мешавад та охира биёен 976 978 контейнер. Ина наборро ҳаст. Ино чанд пулан? 240 сомон набора кора диден чӣ хушрувай. Ана бар нигоҳ кунед ина ёям ҳастай пистагирак 80 сомон набору 6 та дора. Ишам 80 сомон ям 80 сомон. Баъд духтарако нигоҳ кунед. Орешница ҳастай, вафленица ҳастай, ина кадо меша ина барои ваяй бо. Чӣ мегӯям? Ё 130 будан 110 кардем. 110 сомон эълон кардаган аксия рафтистай. И 50 сомон вафленица. Марама духтаро арзон, беҳад арзон бовар кунед духтарако. Иҷада бо ина чойнико ҳастай. Чойникотон ай чанд сум сар меша? Чойник аз 30 сомон сар меша. Чойник аз 30 сомон сар меша. Ман диден духтаро. Ми чойникора мепурсен ку духтаро нигоҳ кунен чӣ хушрувай шишагиян мана 30 сомон аида калон шамаста ина 30 сомон марамат беҳад хушруван 30 сомони и барои чой гирифтан леки ранги вай гӯен агар дар рӯи пилта монен ӯ ҳеч нашава инаи моделай чой медушонен дар рӯи пилта ҳеччи намешава духтаро шишагияй нархошон 80 сомон инаи моделоя 80 сомон нигоҳ кунед а иш чанд пулай ям 80 сомон бинен чӣ хушрува духтаро беҳад фасон борошон иҷада бо компотгиракоям аста ино чанд пулан 55 сомон баъд 55 сомон баъд медонен духтаро инахе набороям доран наборотон чанд сумай инай наборо ё 100 сомон 100 сомон наборои фасон ина графиндор 100 сомон ана коричневий ку на оранжевый баъд 60 сомон ана баъд духтаро дегора бинен сковородка дег ина нигоҳ кунед блинница ай 40 сомон сар меша духтаро ҳамаи чӣ доранд барои кадбоно нигоҳ кунед чизе дар курайтона бо нархи дастрас метонанд ки харидорӣ кунед баъд иҷада нигоҳ кунед ина ин набор чанд сумай бакал ин набор 50 сомон 50 сомон 6 та дора 6 та дора 50 сомон нигоҳ кунед бакалоша чӣ хушрува баъд нигоҳ кунед ина ми контейнероям барои микроволновка барои духовка ягон чӣ пухтан зура ё чанд пулай шишагӣ иш 50 сомон иш 3 та дора 40 сомон и 50 сомон 2 та дора иш 1 та дора 1 та дора а и 3 та дора 3 та дора ина диден иш бо отдельно дан иш чарта догона и чанд пулай 5 сом баъд ина нигоҳ кунед духтаро чӣ хушру подставкошка ти бакало а ё чанд пули меафта подставкошка ё 85 сом мегалта айнаи пастакиш чи ям 85 сомони нигоҳ кунед духтаро чӣ хушруван марҳамат ина кадом намуди бакал ёки инақа подставкадор дар курай ҳамеша ёки ина инош ино чанд пул меафтан ёш донаш 20 сомон мегалта бакалаш донаш 20 сомон меафта российскияр 150 сомон ина болора нигоҳ кунед ҳар хела контейнер аста барои нон гирак мисол духтарако барои булочка хулас бура бинен калонай 20 сомонай биёен духтаро бозори Корбон тарафи пажарка дуюм дарвоза марҳамат дуюм дарвоза ки ворид гаштен дасти рост ряди офисо духтаро дуюм қатор меша ряди офисо ина наборо чандай 976 978 контейнер ина наборо чанд ё 350 иш 400 уш 150 ина ва ё 150 сомон ё 350 и 400 сомон хушрӯи бадай духтаро бовар кунед борошонда гап нест марҳамат аз наздик омада бо тамошо кунед духтарако пурсиден ки боз ҳам ҳастед аксио боз ҳам тарелкои 4 сума марҳамат ина 4 сомон диден барои ид аксия эълон кардаган инами размериш диден чанд қай 4 сомон ана ин намудаш 5 сомон иш калонтарай диден духтаро 5 сомон 4 сомон 5 сомон ина калонаш 7 сомон марҳамат биёен аз наздик бобинен иҷа пиёло чанд сомон ис 3 сомон косаш 5 сомон нигоҳ кунед пиёлаш 3 сомонай косаш бошад 5 сомон дидена чихе арзонай хушрувай духтаро баъд ана ин намуд косо ҳаста ино 10 сомона ино бо 7 сомон будиян диден чихе хушру пиёлош 3 сомонай духтаро ина косош 7 сомонӣ
این خیلی نرخ گنجیده نیست دخترا. مرامت در کارتون باشه با نرخ دسترس. مغازین نو شدگن همه چیشون ارزان کردگن. اینا پسوده برای این عکس تا ایده تا ماه شریف رمضان آخرش تا ایده میتونن خریداری کنن. این سومون این چند سومه؟ 6 سومون و نیوش 5 سومون. و ایره بینین چقدر خوش رو چه دخترا 6 سومون من این رزمیرش باشه با 5 سومون دیدن اینا 5 سومون 5 سومون 5 سومون لالیو اوشی چند پول؟ یو 35 سومون این عروسی. اینا یو 35 سومون دیدن اینا مود 30 سومون 20 سومون خلاص اینا میخوان نرخ نبو نرخ ارزون دخترا این چند سومه؟ 25 سومون. شروع دخترا اینا 25 سومون مرامت با نرخ‌های دسترس. این دستنگیتون چند پوله؟ این 7 سومون. 7 سومون دیدن بعد اینجا در نگاه کنین ده اثر سیگرکوی کلون است اینو چند پوله؟ این چند سومون؟ یو 15 سومی 15 اینا یو 15 سومی اینا مرامت 15 سومون با کلونو چی؟ ایش 30 سومون با او کلونش هست 50 سومون. اینا 30 سومون این کلون دخترا با اینا 50 سومون. خلاصا نگاه کنین همه چیشون ارزونه چیز گرفتنین تا اینمی ویا تا ایده دخترو همه چی را ارزون کردگن این مغازین نوای برای هوای بیاین خریداری کنین اوسپید کنین آدم ببینیم قدم سوره که علاقه خرید کرده استین مرامت بیاین بازار کاروان طرف پژارکا دیم دروازه دستی راست دیم خطر ریادی اوفیسو اینم ریادی اوفیسو رو تا آخر بیاین دخترو 976 و 978 کانتینر هر روز با باری نو میبیارن هر روز نوینکا میدرورن دخترو مرامت تا ایده بیاین با نرخ‌های بهترین خریداری کنین آمده نمیتونین دست افکت دوران رقمشون هست در اکران.